ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар назди чордомаи гардиши фурудгоҳ ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо чордома ва рост роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф Саюм база. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар панҷум ошёнаи Мана Амин бинои 16 ошёнага ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Духонага сехонага кардагиан бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошёна иборат аст. Хона бо таъмир аст, бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. Дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ин бошад ошхона. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, духонага сехонага кардагианд. Дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳои хонаи бехарзи ҳамин ҳуҷра тёпли пол доранд. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. Маркази шаҳри Душанбе, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. дар ин ҷо ҳаммом, ва ин бошад ҳоҷатхона. ва дар ин ҷо бошад ошхона. Дӯстони азиз, ошхона чӣ хеле ки мебинед, тиреза дорад. ва дар дохили ошхона боз Мана Амин теғзона ҳаст. тирезаи хона тарафи қафои биноро нигоҳ мекунад. Фишори об баланд аст. Дӯстони азиз, нархи хона бошад 980 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.